ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 2 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомониву 60 дирам, $100 1129 сомониву 48 дирам. дар имзонавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд. нархҳо ҳархела ҳастанд дӯстони азиз. 88 000 сомонӣ, 70 000 сомонӣ. хона аз шаҳри Душанбе бо нархи 130 000 сомонӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман наборад то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумагон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор е. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони азиз, як бародармон патент ёфта рӯзи тақрибан 23 ё ки 25 ноябр дар шаҳри Москва, Подольский район. патент ба номи Шодиев Олимҷон мебошад. марҳамат, рақамҳои одами ёфтагӣ дар рӯи экрана WhatsApp имо доранд. агар ягон кас ҳами Шодиев Олимҷона шиносанд ё ки худи Шодиев Олимҷон бошад, марҳамат бародар, занг зад, патента бигир. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. замин 7 сотихай, қарораш қатӣ, сертификаташ қатӣ ҳамаш ҳастай, хулас документаш ҳамаш ҳаст. наздикиш да ҳамсояҳо зиндагӣ мекунанд. нархаш 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи ҳарду номеро WhatsApp, имо, Viber доранд. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара духонага дар 4 ошонаи бинои советӣ, мутаассифона масоаташ номаълум аст. дар Нурафшон ҷойгир аст. шаҳри Исфара, соҳибаш дастрочна сум дар корай. нархи хона ҳамагӣ 70 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 6 шонаи бинои новостройка ҷойгир аст. дар политехникум канечкаи маршрути 7 кальцевои 4 тут табачка. канализатсия, свет, об доимӣ. нархаш ҳамагӣ 131 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, барои духонага 37 квадрат уқа бисёр нест. барои ҳамин пешакӣ огоҳ то мекунем ки хонаҳош мумкин майда бошанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 8 сотих замин, об, свет дорад, 4 дар хона, времянка дорад, кӯчаҳош полни асфальт кардагиай, мактаб, масҷид, балница пеши хонада. хона ҷойгир аст, чӣ хеле ки гуфтем, дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи 402. нархаш 130 000 сомонӣ. документош 100% даромада зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ. дар дохилаш оби нӯшокии ширин мавҷуд мебошад. нархаш 88 000 сомонӣ. аз номи канали Dom TJ гап занед, ба шумо 5% тахфиф карда мешавад. муомила дорад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. 4 сотих замин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар 9 километр наздикии кирпичзавод, 6 сотих замин, 4 дар хона, об, свет ҳаст. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. аз канечкаи троллейбус ҳамагӣ 1 километр роҳ ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. нархи ҳавлӣ $24 000 мебошад. ҳавлӣ тайёрай метавонед дароин зиндагӣ кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Орифон, 7 сотих заминай, 3 дар хона бо ғишти пухта сохтагиай.
ба бозори Калона 1 километр роҳ мебошад, ба мактаба 200 метрае, ба медпункта духтурхона яъне 100 метрае. об дар пушти хона ҳаст, дарахтҳои ҳосилдиҳанда дорад, анҷомхона, ошхона дорад, шкатур надорад. тамом. нархи хона 150 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. срочно сум дар кораашон барои ҳамин ба фурӯш мондагианд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи автоцентр назди роҳи Калон бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. савдоам дорад. Дар доми 4 этажа ҷойгир аст. хона дар сеюм ошона, духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ. ремонт дорад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дорад. нархаш 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. мардум зиндагӣ дорад, навастройка мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва нархаш бошад 195 000 сомонӣ. мутаассифона соҳибаш нагуфтагия дар куҷои Ваҳдат ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар, духонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошона иборат аст. хона бе ремонт мебошад. коробка срочно фурӯхта мешавад. дар маҳаллаи 9-ум микрорайон ҷойгир аст, пеши Газпром. марҳамат дӯстони азиз, доми тайёр, техпаспорт надорад, ҳоли шартнома хатия ё нотариально тайёр мекунанд. нархаш 136 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. павороти аэропорт хоҳиш кардан марҳамат, яке аз арзонтарин хона дар павороти аэропорт. як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 13-ум ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка айни ҳол сохтмони бино рафтез, яъне анехтараш катлавандай. райони хуб мебошад. нархаш 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат, дигар квадратура дар дигар ошонаҳоям доранд. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, аз маркази шаҳр духонага хоҳиш кардан. марҳамат, духонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои навастройка. хона ремонт дорад. дар маркази шаҳр ҷойгир аст, дар доми 6 этажа дар 5-ум ошонаш. соҳибаш мегӯяд ки беҳтарин ҷо барои истиқомати шумо парк, поликлиника, донишгоҳ, коллеҷ, магазин ҳама дар наздикиш мебошад. пеши ҳукумати вилоятда дар ошонаи 1-ум поликлиника ҳаст, аптека, магазин ҳамаш ҳаст. марҳамат, нархаш 195 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. не ки соҳибаш мегӯяд ки камтарак арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, духонага бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои навастройка. ду хонаш 6 ба 3.5, кухниш 5 ба 3 мебошад. аҷоиб хонаи калон аст, плюс балкон дорад, мегӯяд соҳибаш. нархаш 228 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, се хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. медроӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. пеши физкултурни институт, яъне лучобда ҷойгир аст, конечкаи маршруткаи 54 ва 10. дар назди хона нонвои хона, аптека, магазин, садик, мактаб мебошад. то парки нава 500 метрай. дар ин нарх дар ягон ҷо сехонагӣ намеёвен. просто срочно сум дар кор шудагия. и охири нархша ҳуҷҷатош 100% мегӯяд соҳибаш. нархаш 280 000 сомонӣ.
барои сехонага 48 квадрат кам мебошад дӯстони азиз, лекин нархаш барои сехонага дар шаҳри Душанбе хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонташ миёна мебошад. Дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. кришаш маҳкам, ҳама оинаҳош пластика, кондитсионер дорад. дар наздикиш мактаби нав. нархаш 172 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ҷойгир аст дар 33-ум микрорайон, доми 71, нархаш 235 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кори шумо дар худо нигаҳбон тамоша.